ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар ватсапи экранмада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардам ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. Дӯстон, аз мошинои акселератори Тоҷикистон ҳаст ва акселератори Москва ҳам ҳастаи мақсад ки Volkswagen Polo мошинои беҳтарин ва вариантҳои алиши ҳам дорад. Дута дигар Toyota Camry ҳаст ки бо нархҳои бениҳоят арзон, ки нархҳои Opel, дута Camry арзон. ҳастаи Daewoo Nexi светои сафед бо нархи арзон, Opel Hatchback, Toyota Corolla 1, Opel Vectra A, дӯстони азиз. ҳастаи Mercedes C-ка простой ва объёмный бо нархҳои арзон. ҳастаи скутери фурӯшӣ бо нархи бениҳоят арзон. ҳастаи Opel Astra H, яъне ки каравани дӯстони азиз, Opel Astra H, ва ҳастаи Opel Vectra B, яъне ки Opel дути караван дӯстони азиз, ва ҳастаи Opel Astra H караван, ва ҳастаи Opel Astra дар кузови Hatchback ва дигарам маркаи мошино ва курси имза 108 дирҳам. Навор ҳастам ки маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки Volkswagen Polo дар Москва вариантҳои алиши ба мошиное ки дар Тоҷикистон буда мешавад. Соли бароишаш 2018 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мошин ба дурон беҳтарин состояние мошина, ҳамаи наворотош ҳама ҷош кор мекунад, задни камера мисол ҳама задни пеш, задни ақиб камераош ҳамаш кор мекунад. Барои такси ҳам вариантҳои бениҳоят хуб аст ки ҳамаш тайёр аст ва хоҳем барои дастгӣ ҳам мешавад. Ин мошин дӯстон дар Москва ба мошин дар Тоҷикистон буда алиша мешавад. дӯстон азиз, хадавоиш мегӯяд нав кардагӣ ҳастай, ҳуҷҷатош мегӯяд ҳастай, дар номи касе ки дархости оформи карда мегӯяд метиҳем. Вариантҳои алиши мегӯяд ба мошино ки дар Тоҷикистон боша мегӯяд метавонем ки пешкаш кунем ва сумаки нархи мошин 800 000 рубл аст ки боз муомилаи хуб дорад. Нархи мошин Volkswagen Polo 2018 сол бензини холӣ ҳамагӣ 800 000 рубл аст бо муомилаи хуб дорад. Хоб ин ҳамин рақамҳои Россия рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳо WhatsApp дорад. Кадоме ки мисол бисёр мода хоҳиш карда ки вариантҳои алиши мисол бошад аз акселератори Москва ба Тоҷикистон, ина вариантҳои хуб аз Москва ба Тоҷикистон алиш мешавад. Аз мошин балонош зимни пачка ва хадавои нав мошина ва комфортош кор мекунад. шахсоне ки алиш мекунем маромад вариантон аз Тоҷикистон пешкаш кунем. Шахсоне ки мисол дар Москва мехарем, нархи мошин 800 000 рубл бо муомилаи хуб дорад. Рақам 24 соат кор мекунад, рақамда WhatsApp дорад. Маромад дӯстони азиз, метавонед ки маълумотои пурра ва аниша аз рақамошогаи маромад занг занем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи баъдурон ки Opel Astra J дар кузови Hatchback светои серебрист. соли бароишаш 2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин гази евро-4 дорад. Объём мотори 1.6 литри, инжектораи коробкаш механика, ҳолати бониши баъдурон беҳтарин мошин. Инам хеле светои дӯстони азиз, мақсад ки алюминий свет, мақсад ки серебристи каста ки чӣ хеле ки мисол интихоб мекунам, хеле света чӣ хеле ки ном мемонам. Мошин хеле ки дасти як одамда гаштесай. Дӯстони азиз, документош мегӯяд буршдагӣ ҳастай. хоб мошин мегӯяд тоқа суми холе карда, мошина мегӯяд айхуҷан мегӯяд, мақсад ки ай вагон овардаган мошин як даст каштаган мошин беҳтарин ҳола мошини обшим, мошини хуҷандия мегӯяд соҳибшон. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархи мошина мегӯяд 57 мегӯяд бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол дар ноҳияи ёвон дӯстони азиз, электропакет, кондитсионер дӯстони азиз, мошин дискаҳои фасон, балоншам ҳолати кори як дақиқа мекунӣ, мегирӣ ҳай мекунӣ. 2001 сол дӯстони азиз 57,000 сомон аст бо муомила дорад. маромад рақамҳои дасташон ва рақамҳои Россия WhatsApp дорад, метавонед ки занг занед маълумот пурраша аз худашон гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи баъдурон ки Mercedes-Benz C-Class H-ка. соли бароишаш 1996 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина гази евро-4 дорад. объём мотори 1.8 литра, коробкаш механика, состояние мошини баъдурон беҳтарин аст. мошин 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай, кондитсионер дорад, балонош 50-60% дӯстони азиз, салоншам тоза кард, балон дӯстона ҳолати корӣ, 10 моҳ ҳуҷҷат ва утилуш кардагӣ. мошин хеле ки дасти як одамда гаштесай. нархи мошина мегӯяд 44 000 мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дӯстони азиз, мошин полобъёмния 96 сол. нархи мошин 44 000 сомон аст, боз муомила дорад. якумаш рақамҳои дастӣ 00 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои мегафон дастӣ нашам, ахираш 56 нашда WhatsApp дорад. рақамҳои 56 тоқа
ватсапи холиша метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед ва рақамҳои номерашам рақамҳои дастишонае. 10 моҳ ҳуҷҷат, утулкардагӣ, кондитсионер, электропакет ва балонашам ҳолати кори светои сиёҳ. мошин айни ҳол қарор дорад дар ниҳояи хуросот дӯстони азиз. шахсоне ки мехарем маҳрамайна занг занед маълумоти пурраша аз соҳибаша ки мошини тоза ки мегирӣ фақат ҳамин ки ягон расход мега надорад. маҳрамат дигар маълумотша худтон занг занед гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед дӯстон. Opel Astra H дар кузофи караван универсал. соли барои 2006 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холияи мотори 16 клапана коробкаш механикаи муршӣ мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утулкардагӣ ҳаст, балонш мега 80% аст, кондитсионер, электропакет, дискакои фасон, балоншам ҳолати кории мошин беҳтарин ҳолата мегирӣ фақат корта пеш мебарӣ. нархи мошина мега 67 мегӯем бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошинани ҳол қарор дорад дар ноҳияи кушониёне ки шаҳри бухтар ноҳияи кушониёда қарор дорад. нархи мошин 67 бо муомилаи савдош дар назди капоти мошин мешавад. якумаш рақамҳои TCL дастӣ ахираш 93 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Билайн ахираш 17 инашам кор мекунад. инашда WhatsApp дорад. 4 моҳ ҳуҷҷат, утулкардагӣ дӯстони азиз, балоншам 80%, салон тозак, нархи мошин 67 муомила мешавад. шахсоне ки мисол дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки Opel Astra H шавад, ина баъре шумо мошини тозак ба мо роӣ карда, мо ба шумо пешкаш кардем. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоту иловагӣ метавонед ки дар рақамҳошон занг занед. дӯстони азиз, лайкро занед, фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, скутери фурӯшӣ ҳастае ки 1-2 моҳ пеш мегӯяд гирифтагӣ ҳастем. ҳолаташ мегӯяд нахадвай қариб ки пачка. дӯстони азиз, скутери фурӯшӣ мегӯяд нав аста, 1-2 моҳ истода бурдагӣ ҳастаем. мақсади сарсиаш мегӯяд зура. и скутери калоноша дӯстони азиз, майдакош нестае. хоб то 60 километра мегардад ва айрӯи 60 мегӯяд меравад. се скорост дӯстони азиз, скорости 1-2 дорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе бозори бахда. нархша мегӯяд 2600 сомон бо камтар муомила ва савдои хуб мешавад. мегӯяд срочно сумдар куре. скутери фурӯшӣ дар шаҳри душанбе бозори балх. нархи скутер 2600 сомон. ина рақамҳои TCL соҳибшуда. шахсоне ки мехаред рақамҳои TCL ҳам рақамҳои WhatsApp шуд дар ҳамин номеро пайвастаем. мақсад сигнал фар ҳамаш кор мекунад. метавонед ки маълумоти аниқша боз аз рақамҳошон гирем. то қад суми холия мегӯяд. агар конкретна харидори аниқ бошад, муомила ва савдои хуб мегӯяд мешавад. метавонед занг занед маълумотша гирем. марамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае баъдорон ки Opel Vectra B яъне ки дутии караван. соли барои 1996 сӯзишфурӯш газ бензин мотори 1.16 Ecotec. коробкаш механикаи муршӣ мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои муршӣ мегӯяд тақрибан мегӯяд 1 моҳ яки 20 рӯз дигар мондагӣ дӯстони азиз. 4 та балон мегӯяд 60% ҳастае. вариантҳои алишнеста мегӯяд то қад суми наличӣ. мошина айни ҳол қарор дорад дар ниҳояи восеъ ва фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ бо муомила дорад. нархи мошин 27 бо муомила дорад. Opel Vectra B яъне дутии караван светои мақсад ки хеле сари бес алюминии свет. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 2130 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои 918 ахираш 75 инаш кор мекунад. инашда WhatsApp дорад. хоб документҳои мошин 20 рӯз дигар мегӯяд мондагӣ ҳастае. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди мошин фаҳмида, шумо дар рақамҳошон занг занед, ба шумо фаҳмода метавонанд ва арзон мекунанд. агар шумо дар охири мошинои фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯшӣ барои реклама кардан, баромад шумо метавонед ки дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp дорӣ кунед, мо реклама мекунем. лайк казанед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон. Opel Vectra A срочно. соли барои 1994 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензин мотори 8 литра коробка механикаи муршӣ мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад 1 сола. утилизатсия мегӯяд кардагӣ ҳастае. сиди салон абейс. хоб инам хеле чиzoи лозимӣ ва дутаги электропакет мегӯяд, газ бензин мегӯяд кор мекунад, мактафоншам. хоб мақсад ки мошина мегӯяд на уже номер гирифтагӣ ҳастае. кадоме ки мисол хоҳад мегӯяд давиянис медиҳад, кадоме ки хоҳад транзит мекунад, мегӯяд метиҳем. нархи мошини азиз 18000 сомонӣ. аки бо чанд арзон мекунад, яша нагуфтем. мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 18000 сомон ҳастае бо ягон сум мегзарам. дӯстони азиз, мошин акхай чӣ расход дорад, моторш чӣ хела, ира рафта аз пеш худтон мебинем. инами рақамҳои соҳибшуда 918 ахираш 25 занг занед, маълумотша гирем.
одамое ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментар нависед ки чӣ марки мошин ба шумо дар кор мо дар видеои пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон. Toyota Corolla 1 светои серебристӣ. соли бори 2007 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моторш 1.4 гуфтага сай соҳибшон коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин хай дар сурат соз мета, мошина хай муҳика накарда сурат гирифтиян. мошина медонам ки японка ё ки мисол дубай барои ки айҷа номаълумай мошин мегад ягон камбудӣ мегад надорад. дӯстони азиз, мошин мегад мақсад ки ҳуҷҷат ва утул мегад ҳама чиз мегад дорад. нархи мошин мегад 600,000 сомон аст. бо мегад савдо мешавад, фақат дар назди капоти мошин ба телефон мегад савдо накунед. нархи мошин 67 бинен, мақсад ки мошин мегад айпеш бинен мақбул мошин арзон мекунем. Главни ин мошинро фақат ҳамин асосишон фақат коробка ва моторшон аст. Дигар маҷоша мешавад ки арзон соз кунем. дӯстон азиз, рақамош аст мегафон. шахсоне ки мехарем марама занг занед маълумот худтон гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F дар кузифи хэтчбек. соли бори 1994 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошина мегад 25000 мегем. бо мақсад ки савдо муомила мешавад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад документош буд шудага. мошин дар ноҳияи фархор айни ҳол қарор дорад. дӯстон азиз, дигар расходча нагуфтан ки чӣ расход дорад. 94 нархи мошин 25 дар сурати мошин тоза кай. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобиша 92 ахираш шахсоне ки мехарем марама занги маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Toyota Camry 2 аст. бояд тага айда арзоншам ҳастад. соли бори 2008 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моторш 2.4 литр коробкаш автомата. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина хай муҳика накарда сурат гирифтиям. мошин дӯстон транзит светои асфал нисед сиёҳ кондитсионер электропакет ва дигар чои лозимӣ. мошин мегад ягон мақсад ки камбудӣ мегад надорад. нашуд ҳуҷҷаташ не ки ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. нархи мошин мегад 75000 сомон аст. боз мақсад ки муомилаи хуб мегад дорад. мошин дар ноҳияи ёвон айни ҳол қарор дорад. чӣ хеле гуфтам? нархи 75 та бо муомила доштаем. оидаи мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёд дӯстон азиз, дар рақамҳои поёмда 31 занг занед маълумотша гирем. одамое ки мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда на бо мақсад ки чӣ кабуда 20 WhatsApp, имо, Telegram да чизе ки реклама боша роҳи мо дар фурӯш мегузорем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Nexi. соли бори 1997 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробкаш механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошина нашуд документош мисол утур ягон баллон хеле чӣ ягон маълумот додагӣ нест. фақат мегад мошин фурӯшиаи срочна ҳамин қасои шон наистиам. нархи мошин мегад 10000 сомон аст. боз муомилаи хуб дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. 10000 сомон. шахсоне ки мехарен ягон савол дошта бошед, оидаи мошин фаҳмида, дар рақамҳои поёмда занг занед маълумоти пурраша худтон гирен марама. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. боз як Toyota Camry 2 аст бо адрон ки бо нархи арзон аст срочна. Toyota Camry 2 светои сиёҳ. соли бори 2007 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моторш 2.4 литр коробкаш неки механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошина мегад ҳама ҷош мегад 100%, фақат ки ғайраи хадавоиш мегад кадан накора. дӯстон азиз, хоб мақсад ки хадавой кадан накора ва дӯстон азиз, моторш мегад вагона. дискҳои фасо светои сиёҳ, мошин муҳика накардагӣ. хай бо маълумоташа худтон мегирен. нархи мошин мегад 65000 сомонӣ. Camry 2 2007 сол, нарх 65 та бо муомила дорад. қарор дар шаҳри Душанбе. шахсоне ки мехарем марама занг занем. одамое ки мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техника барои реклама кардан, марама дар рақамҳои болобуда 25 та роҳ мо реклама мекунем. шахсоне ки мошин харен дар комментар пешкаштон мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.